لا أنصح أحدا أن يخرج للغرب إلا إذا كان محصنا في دينه محصنا. السلام عليكم ورحمة الله. أيها الأحبة، салом ва раҳмати Аллоҳ бар шумо бод. бародарону хоҳарони азиз, мо зикр карда будем ки мисолҳои аз ин олами комилро баррасӣ мекунем. имрӯз мо аз маводи генетикӣ дар бадани худ оғоз мекунем. он чӣ ки мешунавед ниҳоят тааҷҷубовар аст. аз ин рӯ ман кӯшиш мекунам ки маълумотро дар беҳтарин шакл ба шумо бирасонам. аллоҳи таоло фармудааст: ва дар замин яқинкунандагонро нишонаҳое ҳаст ва дар зотҳои шумо низ нишонаҳое ҳаст. оё наменигаред? бадани шумо аз ҳуҷайраҳо иборат аст. ҳуҷайра хурдтарин воҳиди зинда мебошад. агар мо порае аз пӯсти шуморо гирем, зери микроскоп он чунин менамояд. ба фикри шумо чанд ҳуҷайра дар бадани шумо ҳаст? дар асл баҳсҳо гуногун буданд. беҳтарин тадқиқоте ки ин масъаларо ҷамъбаст кардааст, мақолаи дар маҷаллаи солномаҳои биологияи инсон дар соли 2013 мебошад ки 30 китобу тадқиқоти қаблиро ҷамъбаст намуда шумораи ҳуҷайраҳои баданро арзёбӣ кардааст. натиҷа чунин аст: шумораи ҳуҷайраҳо дар бадани шумо тақрибан 37.2 триллионро ташкил мекунад, яъне 37 миллион ҳуҷайра. дар нӯги ангушти хурди шумо садҳо миллион ҳуҷайра вуҷуд дорад. ҳар як ҳуҷайраи бадан оксиген ва ғизо мегирад ва аз партовҳо раҳоӣ меёбад. ҳар яке аз онҳо олами мустақил аст. имрӯз мо махсусан дар бораи мағзи он, яъне як қисмати хурд дар дохили ҳамин ҳуҷайраи ночиз суҳбат мекунем. биёед ба дохили мағз назар андозем. дар мағз маводи генетикӣ, яъне ДНК мавҷуд аст ки аломатҳои ирсии шуморо нигоҳ медорад. яъне ген масъули ранги чашм, дигаре масъули истеҳсоли инсулин ва ғайра. ин маводи генетикӣ аз генҳо иборат аст. ба шакли хромосомаҳо ташкил шудааст ва ин як хромосома аст. ҳар яктаи мо дорои 23 ҷуфт хромосома мебошем. дар ҳар ҷуфт як хромосома аз падар ва дигаре аз модар мерос гирифта шудааст. ин тасвири ҳақиқии хромосома зери микроскопи электронӣ аст. он ба тӯдаи ришта монанд аст. маводи генетикии ДНК дар хромосома ресмони хеле борик ва хеле дароз мебошад. барои ҷойгир карданаш дар мағзи хурд он ба тарзи аҷиб мураттаб шудааст. он бар гирди сафедаҳо ки гистонҳо ном доранд печонида шудааст. ин печонида шуда боз бар худи он печонида мешавад ва ҳамин тавр идома меёбад. он ба тарзи ниҳоят зич бастабандӣ шудааст. мағзи хурди ҳуҷайра. агар мо 23 ҷуфт хромосомаро дар он бигирем, ДНК-и басташударо кушоем ва онҳоро якҷо кунем, дарозии умумии он барои як мағз тақрибан 2 метр мешавад. чунон ки дар энциклопедияи The Physics Fact Book оварда шудааст ки дарозии ДНК дар мағзи як ҳуҷайраро бо чанд манбаъ муқоиса карда шудааст. ин дарозии маводи генетикӣ дар як мағзи як ҳуҷайра мебошад. хуб, мо чанд ҳуҷайра дар бадан дорем? тақрибан 37.2 триллион. агар аз онҳо эритроситҳо ва тромбоситҳоро ки мағз надоранд хориҷ кунем, тақрибан 10 триллион ҳуҷайра бо мағз боқӣ мемонад. агар 2 метрро бо 10 триллион зарб кунем, натиҷа рақами бузург мешавад. натиҷа 20 триллион метр, яъне 20 миллиард километрро ташкил мекунад. 20 миллиард километр маводи генетикӣ дар ҳуҷайраҳои танҳо бадани шумо. ин рақамро ҳамчунин китобҳои мӯътабари биохимия тасдиқ мекунанд, аз ҷумла китоби Biochemistry for Dental Students саҳифаи 75 ва энциклопедияи The Physics Fact Book боби 339. бародарон, оё медонед 20 миллиард километр чӣ маъно дорад? ҳамон энциклопедия муқоисаи пешниҳод мекунад. ин дарозӣ барои тақрибан 70 маротиба ба офтоб рафта баргаштан кифояткунанда аст. масалан, сомонаи Skitable ки ба Nature Publishing Group тааллуқ дорад, тахмин кардааст ки ҳар яке аз мо миқдори маводи генетикии ДНК дорем ки барои расидан аз замин то офтоб ва бозгашт 300 маротиба ва ҳатто бештар кифояткунанда мебошад.
аммо биёед ин рақамҳои дучандро яксу гузорем ва танҳо ба камтарин ҳисобҳои маводи генетикӣ таваҷҷӯҳ намоем, яъне 20 миллиард километр. барои беҳтар фаҳмидани ин дарозӣ заминро тасаввур кунед, ки мо дар он зиндагӣ мекунем, бо ҳамвориҳо, кӯҳҳо, водиҳо, ҷангалҳо, баҳрҳо, уқёнусҳо ва биёбонҳояш. ин замин нисбат ба офтоб тақрибан 1 миллион маротиба хурдтар мебошад. дарозии муҳити офтоб тақрибан 4 миллиону 370 ҳазор километр мебошад, дар ҳоле ки дарозии ДНК дар бадани шумо 20 миллиард километр аст, яъне 20 ҳазор миллион километр. ин кофист ки онро ба гирди офтоб 4500 маротиба печонем. ман медонам ба чунин рақамҳо бовар кардан душвор аст ва ман дер вақт тараддуд кардам, ки онҳоро баён кунам ё на. ғайр аз ин ман манбаъҳои зиёди дигареро ёфтам, ки ба ҳамин самт ишора мекарданд ва ҳатто рақамҳои бузургтарро меоварданд. бо вуҷуди ҷустуҷӯи амиқ ман ҳеҷ манбаъеро пайдо накардам, ки бо ҳисобҳои муфассал ба рақами хеле хурдтар ишора кунад. ва ман дар эзоҳои аввалинаш ба ин барнома дар саҳифаи фейсбуки худ як видеои дигар бо номи тафсилот дар бораи дарозии маводи генетикӣ мегузорам, ки дар он бо изни Аллоҳ бо ҳуҷҷатҳои илмии иловагӣ нишон медиҳам, ки ин рақамҳои бузург аз куҷо пайдо шуданд. тааҷҷуби мо дар ин ҷо хотима намеёбад. ин танҳо оғозест аз ҳикояи ҳайратангез. тааҷҷубовар ин аст, ки ин маводи генетикӣ танҳо ҳамин тавр бастабандӣ нашудааст ва қисса ба ҳамин хотима наёфтааст. қисмҳои он пайваста ҳар сония ба равандҳои хондан дучор мешаванд. масалан, шумо дастатонро буридед. шифо ёфтани захм равандҳои зиёдеро талаб мекунад, аз ҷумла тавлиди сафедаи коллаген, ки захмро барқарор мекунад. қисмҳои махсус айнан генҳои масъули коллагенро дар байни ин ресмонҳои хеле дароз пайдо мекунанд. он генҳоро мехонад ва дар натиҷаи ин хондан коллаген тавлид мешавад. пас маводи генетикӣ ресмонҳои мурдаву бечунучаро нест, балки сохтори фаъолу ҳамкор мебошад. мавзӯи хондани генҳоро мо дар барномаи оянда бо изни Аллоҳ баррасӣ хоҳем кард ва ин мавзӯъ низ аз мавзӯи дарозии маводи генетикӣ низ ҳайратовар мебошад. аз касе ки парвардигори худро инкор мекунад бипурсед, ки бадани шуморо ба ин тарз офарид. ӯ ба шумо ҷавоб медиҳад: ҳеҷ чиз. ҳеҷ чиз бадани шуморо офарид ва миллионҳо ҳуҷайраҳои онро тақсим намуд. ҳуҷайраҳои устухон, гӯшт, асаб, равған, хун ва ғайра. ҳеҷ чиз гармонҳоеро офарид, ки барои тақсими ҳуҷайраҳо ва равона кардани ҳар яке ба ҷои лозим заруранд. ҳеҷ чиз ин корро кард ва ҳамаи ин тасодуфан шуд. ҳеҷ чиз маводи генетикиро офарид ва онро ба гирди гистонҳо печонид, ки онҳо низ ба таври мураттаб печонида шуданд, то ҳангоми лозим шудан бо тартиб кушода шаванд, бо ҳунар, бо зебоӣ. ва ҳеҷ чиз ҳамаи инро тасодуфан ба вуҷуд овард. чунин аст ҷавоби онҳо. аммо мо мегӯем, ин аст офариниши Худо, пас бинамоед маро ононеро, ки ба ҷуз ӯ чӣ чиз офариданд, балки ситамгорон дар гумроҳӣ ошкоранд. نحن فنقول هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين والسلام عليكم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. тамошобинони гиромӣ, агар хоҳед ки наворҳои мо зуд бароянд, пас зер кардани тугмачаи лайкро фаромӯш накунед. албатта ба шабакаи мо обуна шавед ва наворҳои моро ба дигарон расонед, зеро расонанда мисли амалкунанда соҳиби мукофот мегардад.